ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имзо навор 15 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мегардонем. заминҳо аз 30-40 000 сомон сар мешаванд ва хонаҳои арзон ам аст ки барои зиндагӣ кардан тайёра бардорон пешкаштон мегардад. видеонаворро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависен ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кораем. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё квартира, замин, мошин чизе барои реклама дошта бошен, метавонед ки дар номарои имо WhatsApp роӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама мегузорем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомони 93 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиса кунен. хела кори хуб мешуд барои мо. ва бошад навора сар мекунем, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯши навбатии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пушти Корвон Сити. обши 2 сотиқ замине ки 14 хона дорад, ремонти беҳтаринае. об свечам аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, рӯи ҳавали стяжка, подвал ҳам дорад ва як тага навест. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминае ки дӯстон мебел, спални, гарду, термикс ва мотор барои обам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва варианти алишӣ дорад бо квартираи дукоматак аз шаҳри Душанбе. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирен. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе дар Фирдавсӣ дохил мешавад, яъне ки аз даврозаи пости Корвон то ҳамин хонара 2 километр мешавад, яъне ки роҳи ҷамоати Чимтепа бадрон. обши 3 сотиқ заминае ки дар хона кардагие ки коробкаи якта калидор дорад ва ошхона, ҳоҷатхона отделни ҳам ҳаста ки гирди хона маҳкамае. об свечам астае ва дар иҷа ҳамсоё зиндагӣ кардаста ки ҳуҷҷатошам 100% тайёр карда мондагӣ ҳастанд. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага бо муомилаи хуб мекунем, биан хонаро пеш бинам, бо савдо мекунем. марҳамат, рақамошон аста, метавонед маълумоти 100%ша гирем. сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ навбатии мо дӯстон инам дар шаҳри Душанбе ки бисёр бардорҳо хоҳиш кардан. хона дар поёни мошинбозори Душанбе қарор дорад ки 3 сотиқ замина, як дар хона дорад, об свеча, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом шамоста ки бо дар ҳамин бари хона бо сохтмони намедонам чанд дари хона кардесиан хай бо дигар маълумотча мегирем дӯстон. ҷош ҷои нағзае ки об свечам ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. хона дастсрочни фурӯхта мешавад, сум дар кора мегар соҳибшон. кадомитон агар дар кор бошад, ду бардоре ки ай ҳамҷа суроғ кардам на шумо да шанс метавонед ки рафта бинед ва маълумоти 100%ша занг зада гирен. марҳама. чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ навбатӣ дӯстон инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар яъне ки дар Корвон ҳамин дом часпидагия мегар соҳибшон дар пушти Корвонай. духонага квартира астае ки дар чорум ошина қарор дорад, 47 квадрати метрае. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс ва ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминае. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 199 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомитон барадор харидорӣ бошен, дар пеш ҳамин бозори Корвон буда метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирем. дӯстон, агар шумо квартираи фурӯшӣ, хона, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номарои имо WhatsApp роӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. лайкоту намоён дареғ надоред, чӣ хонае ки дар кор дар комментария нависед, мо обязательно пешкаштон мекунем. панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшӣ астае ки бародарон дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад, дар Сайҳуд 2. 5 сотиқ заминае ки 14 хона фундаментош рехтаги, якта калидор ва ошхона, ҳоҷатхонашам дар дарунаш кардаги қатъи банияш. фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. дар инҷа об свечам астае ва ҳамсоё зиндагӣ кардесанд. кадомитон агар харидор бошед, рақамошон дар поёни видео метавонед ки занг зада маълумоти 100%ша гирен. марҳама. шашум хонаи фурӯшӣ.
шашум хонаи фурӯши навбатӣ мудо хонаи заминӣ аст ки дар шаҳри бохтар қарор дорад дар ноҳияи вахш. аниқтар маълумотша мегирем дӯстон ки сотиқша нагуфтиян инамҷа ду тарафаш маҳкам аст ки хона коробка аст, дар хона якта калидор ва дар поёншам ошхона ҳоҷатхонашам ҳаст ки ҷош ҷои беҳтарин мега сотиқшо намедорум 10 сотиқа 6 сотиқа бардорон хитон хай маълумотша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидор бошад рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100% айхичон парсен. ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад дар ленинский района дар лаби раҳш яъне ки сентада районушдай. дохонага квартира аст ки дар дуюм ошхона қарор дорад 46 квадрати метрай, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, мебел, кондитсионер, термис ҳамаш қоидави аст ки дӯстон нашод чизи чорашкати метиян наметиян ягон гап гуфтагӣ нестан хай маълумотша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. хона беҳтарин ремонт дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминай. рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гирем. бардони азиз, лайкотон амонед чи хонае ки далкора дар комментария нависен. агар шумо ҳам дошта бошед навхи квартира ё ки хона, замин, мошин метавонед ки дар номери имо ватсап буред ки мо дар видеои оянда реклама мегузорем. ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшӣ дӯстони азиз инам дар шаҳри хуҷанд қарор дорад дар шаҳраки сайҳунае ки ҷои беҳтаринш мега қарор дорад ки дар инҷа уже ҳамаи одамо зиндагӣ кардастанд ки бисёр оилаҳо уже зиндагӣ доранд. обши 10 сотиқ заминае ки барои хона кардан мешавад ки ҳанворай фақат фундамента мерезиву сар мекунӣ хонара. фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва варианти алишӣ ҳам дорад. дар 10 сотиқ замин 50 000 сомон бо савдо мекунем гуфтагай. беҳуда занг назанам гуфтагай соҳибшон хоҳиш кардагай. кадомтон агар харидор бошед рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гирем. нӯҳум квартираи фурӯшӣ. нӯҳум квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри хуҷанд қарор дорад дар назди боғ яъне ки 32 микрорайон мешавад. якхонага квартира аст ки духонагаш кардагӣ ҳастанд. дар чорум ошхона қарор дорад 32 квадрати метр, об светшам аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидави аст ки хона хай ремонт дорад барои зиндагӣ кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 168 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. яъне ки кадоме харидори аниқай биён квартира айпеш бинан гуфтааст бо муомилаи хуб дорад. рақамошон дар поёни видео метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100% айхичон гиред. даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ навбати хонаи заминӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи мир саид али ҳамадонӣ яъне ки дар ҳамадонӣ қарор дорад. 12 сотиқ заминае ки 4 дар хона дорад, об светша аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аловхона, баня ҳамаш қоидави аст. гирчам маҳкама ва якчанд дар дарахтони мевадӣ ҳам дам дорад. дӯстон ҷамоати чӯбек мешавад деҳаи меҳровар гуфтагӣ ҳамин хел маълумот. яъне ки фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин мега, об светшам ҳастай. кадомитон бардору агар харидор бошад рақамошон дар поёни видео метавонед занг занед маълумоти 100% гиред. 11ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ бардорон дар шаҳри турсунзода қарор дорад дар регар дар районуш ки духонага квартира аст ки дар 5-ум ошхона қарор дорад. 70 квадрати метре ки метавонед секоматагам кунеша. об светшам аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидаве ки евроремонт кардага, пол ламина задагӣ аст. ҳамаш бо маҳсулоти сифати баланд тайёр кардага мега соҳибуш беҳтарина ки ҳама шароитҳои зиндагӣ таъминае. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад кадоми харидори аниқ бошад.
беҳуда занг назанам гуфтаги хоҳиш кардаги агар ягон муддат харидор бошен муроҷиат кунед дар ҳамин рақамҳошон маълумоти 100% ба шумо метиҳанд ҳам арзон карда метиҳанд. Марҳамат дӯстон, маълумоташа гирехтон. 12 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар варзоб қарор дорад дар назди лаби дайро, яъне ки пеш аз таврузу нагузашта гуфтааст. Ҳамин хеле маълумот 5 сотиқ замине ки дар хонаи временка дорад барои зиндагӣ кардан мешавад. об свет ҳасте бе ягон камбудӣ, ошхона ҳоҷатхона ҳам дорад временка барои ҳамин зиндагӣ кардан. ва якчанда дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад дӯстон ки срочно фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага биён пеш бинан ҷои беҳтаринае ва савдо ҳам мешавад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-ша гиред. 13 квартираи фурӯшӣ. 13 квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Роғун қарор дорад. дар районоша аниқ маълумотша нагуфтанд, узри зиёд. сехонага квартира ҳастае ки дар 4 ошона қарор дорад. доми 29 квартираи ҳафтае ки 90 квадрати метрае. метавонед ки 4 комнатагашам кунед. об свет ҳастае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмине ки ремонтшам нағзе барои зиндагӣ кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. соҳиби хона гуфтаги фақат медарои зиндагӣ мекунӣ бе ягон камбудия. ҳуҷҷатош 100% маълумоти бештарша бо телефон мефаҳмонанд. марҳамат бародарон, рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гирен. агар шумо махоҳед квартира дошта бошед ё ки хона, замин, мошин чизи барои реклама, дар WhatsApp ё дар имо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. лайкотон назанед, чӣ хонае ки дар кор дар комментария нависед, мо албатта мемонем. 14 хонаи фурӯшӣ. 14 хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон хонаи заминӣ ҳастае ки дар Ленинский район қарор дорад. дар повороти Ленинград мешавад. обши 1,8 сотиқ замине, қариб 2 сотиқ замине мега соҳибош. 3 дар хона дорад, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳама шуда ки рӯи ҳавлӣ сеяша кардагӣ ҳастае. гирди хона маҳкам, об светаш паст яъни ҳастае, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминае. дӯстон, маълумоташ бисёре ҳам машакур намегем. барои шумо кадомтон харидор бошед худо маълумотша мегирен. нархаш 180 000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. хонара ремонташ беҳтарина. кадомтон агар харидор бошед дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гиред. 15 квартираи фурӯшӣ. 15 квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Сино мешавад, яъне ки Зарафшон 2 аниқтараш. сехонага квартира ҳастае ки дар 14 ошона қарор дорад. 55 квадрати метрае. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, лифт бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминае ки бо маҳсулоти сохтмонӣ сифати баланкати ремонт кардагие ки холодильник, кондитсионер, телевизор, мебел, термикс ҳамаи ҳамин чора дорад. кухни гарнитур ҳам дорад ки бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 190 000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидор бошед, рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гирен. агар шумо дошта бошед хона, замин, квартира, дар номарои имо, WhatsApp роя кунед. ин буд Хонахои Фуруши мо. то видеои оянда, худо нигаҳбонтон.